баъзе аз ақидаҳои пучи мардуми мо дар ие ки моро худо ҷонмона дар Макка бигира. мо вақте ки шуд мегӯяд Макка рафтем ба ҳамонҷо тавба мекунем. Эй бародар, дӯстони азиз, мо дар ин ҷо як чизи беҳтаринро барои шумо пайдо кардем. Инро баъзе инсонҳо чормағзи арабӣ мегӯяд ва чандин номҳои дигар дорад. ин барои нафароне ҳаст ки яъне фарзанддор намешаванд. ана ҳамон гармонҳояшон хомӯш шудагӣ аст, яъне ҳуҷайраҳои аз зан, ҳуҷайраҳои аз мард хомӯш шудагӣ аст. аз ҳамин сабаб одамо фарзанддор намешаванд. беҳтарин чиза барои мо тавсия доданд ки ана ҳамин барои ҳомиладор шудан аст. ҳам мардҳо ҳам занҳо метавонанд аз ҳамин чиз истифода баранд. инро шумо аз куҷо дастрас карда метавонед? аз ширкати зиёратшор ин рақамҳо муроҷиат кунед. таҳвил ба тамоми шаҳрҳои Русия, ба Тоҷикистон ҳам доранд. аз номи мо салом расонед. беҳтарин чиз барои ҳомиладор шудан. баъзе аз ақидаҳои пучи мардуми мо дар ие ки моро худо ҷонмона дар Макка бигира. мо вақте ки шуд мегӯяд Макка рафтем ба ҳамонҷо тавба мекунем. эй бародар, агар гунаҳгор бошӣ дар Маккаам худо ҷонта бигира, назди Аллоҳ ҷавоб мегӣ. арабҳое ҳаст ки ба чӣ гуноҳҳо даст мезананд. мегӯем ҳар рӯз ҷанозаша мо дар Макка хондестем. фикр мекунӣ ки ҷаннат мерад? Не, назди Аллоҳ ҷавоб мегаҳад. ҳар кас чӣ гуноҳе кард? ба баъзеҳо мегӯяд мо Макка рафтем ба ҳамонҷо тавба мекунем. эй бародар, худо охир дар Макка нест ки биёӣ дар пеши иҷа тавба кунӣ. дар ҳамун ватан, дар Тоҷикистони азизмон тавба бикӣ, худо иҷобатш мекунад. иҷа маконе ҳаст ки барои ҳар як бандаи мусалмон фарз аст вақте ки шароит дошта бошад. аи умра суннат аст, ба хотири аҷру подошу савоб мардум омада тавоф мекунанд дар ҳоле ки шароит бошад. вақте шароит набошад, шумо дар ҳамон ватан дуо бикунед, бовар бикун дуотон мисли дуои ҳамиҷо иҷобат мегардад. ба ин чизҳо шумо дода нашавед. бовар бикунед, ман тӯли чанд рӯз меша дар иҷа мегардам. ин беҳтарин фарҳанг, фарҳанги тоҷику форс аст. ман дар иҷа дидам фарҳанги тоҷика. баъзеша мебинам оба мехӯрад, бутулкаша ҳарсу мепартояд, ё ки ҳарчи мехӯрад пӯслоқша партофтан мегирад. ягон тоҷика надидам ки ҳоло якча бихӯра ӯ бупартояд. яъне ки эҳтирому қадру манзилати хонаи худоро мардуми тоҷик медонад, аксар мардуме ки дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунад намедонад. мо беҳтарин ватан дорем, беҳтарин сарзамин дорем, беҳтарин фарҳанг дорем, беҳтарин маданият дорем. дӯстони азиз, барои чӣ ин суханҳоро гуфтестам? барои оне ки шумо фирефта нашавем ба ҳархи гапҳо, ба ҳархи инсонҳо. я бибин, мо вақте ки мо дар Макка қарор дорем, як хубиш дар он аст ки ҳеҷ кас да ҳеҷ кас кордор нест. дар 5 вақт намозам аввал дараҷа дар ҳаққи ватанам, дар ҳаққи ҳама он нафароне ки ба ватан хизмат мекунанд, дар ҳаққи падару модар, дар ҳаққи миллати тоҷик, дар ҳаққи ҳама он нафароне ки аз мо талаби дуо кардан, мо дуо мекунем. бигзор худованди меҳрубон ватани азизамонро ҳамеша сарсабзу хурраму ободу орому зебо нигоҳ бидорад.